говро буқа мондан соҳиби буқа пул мегирад, ҳамин дуруст бошад? яъне барои бордор кардани гов соҳиби буқа пул ё чизе бигирад ҷоиз аст ё не? агар пешакӣ шарт бугзораву нарх бимона ки ин ҳамиқа пул метӣ баъд буқа мемонам, албатта пул гирифтанаш дар ин сурат ҷоиз нест, ҳаром аст. ин қавли ҷумҳури фуқаҳост, яъне фуқаҳои ҳанафӣ, шофиӣ ва ҳамбалӣ. ва дар ривояти бухорӣ омадааст ки ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам музд гирифтан дар ивази бордор кардани ҳайвони модда бо ҳайвони нарро маъна фармуданд. аммо агар баъди буқа мондан соҳиби гов ба хоҳиши худаш бе шарту ваъдаи пешакӣ чизе бидиҳад, гирифтанаш барои соҳиби буқа ҷоиз аст. фуқаҳои мазҳаби ҳанафӣ иллаташро чунин баён карданд ки ин музд гирифтан дар ивази нутфаи ҳайвон аст ки дар шариат мол ҳисобида намешавад. як чизе ки дар шариат мол ҳисобида нашавад, музд гирифтан ҳам дар ивазаш ҷоиз намебошад. валлоҳу аъламу бисавоб.